Суманак дар ин ҷо будасту, мо кофта гаштем Шаҳром. бале устод Алавуддин Бурев низ дар ин ҷо аст. ба фикрам масъулияти омода намудани сюжа дар бораи хӯроки маъмулии суманак бар зиммаи устод гузошта шудааст. Салому алайкум устод, Наврӯза муборак бошад. салому алайкум, наврӯзатон муборак бошад. Дар ҳақиқат ман бори аввал дар сари деги суманак истодам ва ягон бор муяссар нашудааст ки ман инро ё дида бошам пухтанашро ва ё кофта бошам. Ба ҳар нав инҷо ёд мегирем. Инҷо бубинед як бонуи ниҳоят зебо бо ман қарор дорам ва Анжела ҳастанд. Анжела як номи зебое ҳаст. Наврӯзатон муборак бошад. Хуб душвор нест пухтани суманак? Душвор аст. Чӣ қадар душвор аст? Як шабона рӯз вақт дар кора ки суманак тайёр шавад. Хуб инҷо шумо қариб як шабона рӯз истоед. Хуб мебинам ки тайёртар аст. Хуб умуман мардҳо ҳам суманак мекованд ё не? То ҳол надидам мардо суманак мекованд. Пас биёед ман рекорд мезанам. Як бор битед ки ман ҳам биковам. Саломат бошед. Хуб суманак дар дег мо дафча занем, мардумон дар хоб мо кафча занем. Бисёр зебо, бисёр зебо. Ин хуб имрӯз Наврӯз аст. Шумо бо ин суманактон киёро сер мекунед? Ҳамара ин телевизиони вардиш ҳама мара сер мекунад. Мерасад? бале бале як қошуқи мерасад. Шумо Наврӯзи инро чӣ гуна муборакбод мегӯед? ба ҳамаи шумо ва ҳамаи кормандонам Наврӯзро муборакбод мегӯям. Таманно мекунам ки ҳама вақт хурсанд бошанд, хушбахт бошанд. Тамом хушиҳои зиндагӣ насибашон бошад. Шогун баҳор муборак. Саломат бошад. Ба фикрам алоб кам аст чӣ? Бале кам? бале кам аст. Кам бошад ба сари ҳезу меравам. سمنک در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم سمنک نظر بهارت دل مردم بیقرارت دی خوشی سال یک بارت عید نوروز مبارک سمنک در جوش ما دفچه زنیم دیگران در خواب ما کفچه زنیم. монда набошед паҳлавон, монда набошед. Наврӯзатон муборак бошад. Салом. Хуб бебинам ҳезу мешкаред барои чӣ? барои тайёр кардани суманак. онҷо мана гуфтанд ки ҳоло хунук шудаасту ҳезу намерасад. ман омадам ки инҷо ҳезу мешканам. Хуб душвор нест ҳезу мешканӣ? душвор аст, вале мо кӯшиш мекунем ки роҳи осонашро ёбем, ҳезу майда кунем. ташаккур. бо шумо аслан мо мехоҳем ки инҷо тамошобиёни мо ҳам шинос шаванд. хуб Умар Расулов, дӯстони гиромӣ, дар назди мо нафаре ҳаст ки дар вазни 86 килограмм дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе пирӯзӣ ба даст овардааст. сари китф ва белохира Умар Расуловро барои партоби сари китфиаш имтиёзи баланди ҳалолро доданд. ин бурди Умар Расулов аст. Акназар Назаров дар мақоми дуюм бо нишони нуқра ҳоло паҳлӯ шояд ино баргардонанд, вале ин партоби хуб буд. ҳоло довар ишора дорад ки ҳолатро бори дигар рӯи навор биёранд ва бубинанд сари китфи Умар Расулов. ин паҳлӯ аст. ин муваффақияти хеле хуб аст. хуб имрӯз рӯзи Наврӯз аст. Наврӯзи мардумро чӣ гуна шумо шодбош мегӯед? аввало наврӯзро ба ҳамаи тоҷикистониён табрик гуфта сарсабзию хушиҳо орзумандам. шумо аз оилаи паҳлавонҳо ҳастед? бале ман аз оилаи паҳлавонҳо ҳастам. падарам паҳлавон буд, бобоям то ҳол
амаконам ки ду амаки ман устодам ҳисоб мешавад Расулов Азамшо ва Расулов Ҳуснатулло ин устодони ман ҳастанд ва ман дар назди амаконам тамрин карда ва ба ин хел ҷоизаҳо ба ин хел унвонҳо комёб гаштам. ташаккури зиёд, бисёр хуб аст. Хуб дӯстони гиромӣ, имрӯз Наврӯз аст. Ман фикр мекунам ки баъди ин Наврӯз боз ин паҳлавони мо ба натиҷаҳои боз ҳам дурахшонтар ноил мешавад. муваффақият ба шумо ва ҳезми шуморо ман мебарам ба назди Суманакпас. саломат бошед. Ani